дар Федератсияи Русия ҷалби афроди гуногун дар Москва патент доштам. ҳозир моҳи декабр равам Москва. Ҳамин реклама кардан ягон тайтра ягон ҷота кам намекунад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чхеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем, дар Федератсияи Русия чира маҳкам мекунанд. бародарое ки дар шаҳри Москва қарор дорем, агар ба шумо стоматологи тоҷик дар кор бошад, духтури дандон таҷрибаи хуб дорад, рақамош мебарояд зангш бизанен, бародари тоҷики хидмон стоматологи беҳтарин мебошад. ҳушдори мақомоти Федератсияи Русия аз эҳтимоли пурра баста шудани паёмрасонии WhatsApp дар Федератсияи Русия. хадамоти федералии назорати алоқа иттилоот додааст ки ба далели нақзи қонунҳои Русия аз сӯи WhatsApp алайҳи ин паёмрасон марҳила ба марҳила иқдомҳои маҳдудкунанда ҷорӣ карда мешавад. ин ниҳод иддао дорад ки WhatsApp барои созмондеҳӣ ва иҷрои иқдомҳои ҷиноятҳо дар Федератсияи Русия ҷалби афроди гуногун амалҳо ба вуҷуд меорад. ниҳоди мазкур ҳушдор додааст ки дар сурати риоя нашудани талаботҳои қонунгузории Федератсияи Русия WhatsApp ин паёмрасон дар қаламрави Федератсияи Русия пурра баста карда мешавад. яъне ки хадамоти федералии алоқаи Федератсияи Русия тасмим гирифт ки дар ҳолати риоя накардани қонунгузории Федератсияи Русия аз ҷониби анаҳамин паёмрасони WhatsApp дар ҳолате ки риоя намекунад қонуну қоидаи Федератсияи Русияра тасмим гирифтанд ки пурра WhatsApp дар Федератсияи Русия баста карда мешавад. ин тасмим рӯз то рӯз бигем сахттар шудааст назорат дар WhatsApp то ки агар ягон қонуншиканиҳо роҳ дода шавад аз ҷониби WhatsApp ба Федератсияи Русия баъдан пурра мегиранд, маҳкамш мекунанд. ин буд як информатсия мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. бародарони азиз, комментарияҳои шуморо мехоҳем ба саволҳо ҷавоб мегардонем. кадомед ки мехоҳед границаи Қазоқистон перескат кунед, номерошон мебарояд, шуморо границаи Қазоқистон мебаранд, зангшон бизанед. як нафар нависондай: ассалому алайкум ака, моҳи июл ба Тоҷикистон омадам, дар Москва патент доштам. ҳозир моҳи декабр равам Москва. патент метавонам гирифта, яъне оформид карда мешавад патент. вақте ки бе ягон нарушения баромада бошед, аз сари наве ки вориди Русия шудӣ, бале метавонем баром. як нафари дигар нависондай ки барои чӣ фақат дар видеоҳои шумо гапҳои дурӯғ навистагӣ? ҳамина ман намефаҳмам. барои просмотр шуда у дунё там месӯзӣ. ин саволи туда кӯдакам уже если нас бинад гӯш кунад новостя всё поймёт. Не ки ганда видеоҳо ба гапҳои дурӯғ менависӣ. думаешь это нормально что ли? хай фикр ақидаи худта баён кардаӣ. бародари азиз, аввалш ки мада просмотри ягон таита дар кор нестай. ҳамин одамое ки медонед гапҳои қабеҳ менависонед, дар кор нест тамошо кардани ягонтатон. иҷода ҳастанд нафарҳое ки аз аввал тамошо мекунанд моро ва ҳамарӯза видеоҳои моро интизор мешаванд. як чизи хуб мегиранд, мо барои ҳамаво видео мекунем ва видеоҳои ма фикр мекунам ягон ҷои дурӯғ надоранд, ягон ҷои беасос надоранд. чунки чизе информатсияи дастовер ният, мо ҳамон чиза видео мекунем, гап мезанем. а касе ки ҳам хеле ақли хуб надорад, мафкураи хуб надорад, баъд дуруст дарк карда наметавонад. як нафари дигар нависондай: барои депорт ягон гапу чап нест. барои депортатсияҳо ҳозирашда ягон гап нест. бародари азиз, дӯстмурод нависондай: салому алайкум, ман паспортамро иваз карда будам соли 2020. огоҳ шудан депорт шудам. мешавад ки паспорти пешинақати равам, агар ки ному фамилиятона депортатсия карда бошанд, яъне ки запрет на въезд карда бошанд, не, намешавад. ромиш нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, патентам сӯхт ака. 1 август реестрда ғалтидам. пеш аюкас буромадан ма 3 моҳ мешавад. ҳозир Россия даромада метавонам. шумо чем аз Россия баромадана бояд ки проблематона ҳал мекарден, яъне ки патент сӯхтан ира дар назар дора. бародари азиз, ки вақте ки ҳамун рӯзу моҳе ки патенти шумо аннулировад мешавад, аз ҳамун рӯз ҳисоб карда шумо 1 сол дигар патент гирифта наметавонед. як нафари дигар нависондай: салому алайкум ака, қариб ки 1 сол шуд аз аэропорти Внукова гардонда будам. дар наздикӣ проверка кардам, дар аэропорти Душанбе, дар док. меган запрет надорӣ, равам мешавад ё ин ки не. боз аз ҳама ҷои дилпур барои хитон мисол билет гирифта сарсон саргардон нашавен, ана ҳамон ҷои шуғли аҳолӣ мерен, уҷада ҷои шиноснома ва раводид гуфтани ҷо аст. ҳамуҷадам як бори дигар проверка кунед.
як нафари дигар нависонда салом акай сорудум. Даъваткунӣ ба хизмат тамом шид ё ки не? Бале, нақша пурра ба анҷом расид. Охирон видеои мо дар ҳамин масъала буд. 2 рӯз пеш. Исоева нависонда: паспорти загранц споридум. Даҳам число дада паспорт ман мегирам. Тоҷикистон равам ё граница равам. Патент мекарда бошанд. Ҷавоб тия накард. Яъне ки 26 сентябр ба Федератсияи Русия рафтаи шумо ба сабаби срок кам будан ва шумо паспорт надониянд. Паспортона ки 10 числода агар дастрас бикунед, вақти патент гирифтан шуморо имконият ҳаст ки ҷарима бикунанд ва ҳуҷҷатҳои шуморо қабул кунанд барои гирифтани патент. Парвиз нависонда: салом ака, ман патент дорам. Тобуд шудани патент ман 2 моҳ аст. Граница рафта омада патент спорам мешавад? Баъзеҳо мегӯянд патент танҳо дар 1 сол 1 бор дода мешавад. Дар 1 сол 1 бор дода мешавад, яъне ки агар шумо граница баромаден, аллакай ҳуҷҷатҳои шумо аз сари нав спорида мешавад, вақте ки боз Россия даромаден. Ва граница гузаштанда мисол ба ҳамун ширкатҳои боваринок сафар кунед, ба хотире ки обратно Россия дароварда бутонанд шуморо. Имомов нависонда: салому алейкум ака. 1999 солум 2 октябр 27 медурам. Мара хизмат мебаранд ё не? 27 сола кишиден моҳи октябр, аллакай аз даъват ба хизмат озод ҳастем шумо. Як нафари дигар нависонда ки салому алейкум бародар. Медонӣ ки интернет проблема. Як рекламая павтор реклама мекунем. Ҳамин реклама кардан ягон таитра ягон ҷота кам намекунад. Вақте ки маҳқул нест ҳамин реклама, ҳамтар бигзаронуш ва дальше видеоро тамошо кардан мегӣ. ғуломов нависонда: ака номери телефона парто. Савол дошта бошед дар ҳамин комментария бинависон. Худо хоҳад ҷавоб мегардонем. Бегмат нависонда: ассалому алейкум дудар. Дар амнистия ягон хабар надорӣ дар Тоҷикистон? Не, мутаассифона дар ин бора ягон хабар нест. Информатсияи нав кишид. Худо хоҳад мо видео мекунем, барои шумо мефаҳмонем. Ҳамарӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунед. барномаамона ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.